шаҳри Будапешти Венгрияи худ Маҷористон давоми 3 рӯз майдони рақобатҳои беҳтарин ҷудокорони сайёра мешавад. Дар рӯзи аввали рақобатҳои фасли ҷудои ҷаҳонӣ ки бо номи Гранд Слам маъруф аст, ду намояндаи Тоҷикистон талош карданд. ҷудокори тоҷик Шаҳбоз Саидаброров дар рақобатҳои вазни то 66 килограмм дар даври аввал озод буд ва хубозмоиро аз даври дуюм шурӯъ кард. Шаҳбоз бо варзишгари итолиёвӣ Элиос Мантси рӯи гилем баромад. дар ҷараёни ин рақобат паҳлавони итолиёвӣ фаъол буд ва довар ба ҷудокори кишвари мо нисбати камфаъолӣ 3 огоҳӣ дод ва ин боис шуд то Шаҳбоз Саидаброров аз идомаи мусобиқа бенасиб шавад. намояндаи дигари Тоҷикистон паҳлавони ҷавони умедбахш Муҳаммад Маҳмадзода дар вазни 60 килограмм ҳунар намоӣ кард. ин намояндаи Тоҷикистон низ дар даври аввал озод буд ва дар даври дуюм бо Чу Дук Дак аз Ветнам нерӯсанҷӣ намуд. Муҳаммад Маҳмадизода аз як усули зидди ҳамлаи рақиб истифода кард ва ин ҳаракати саривақтиро довар Ипон баҳогузорӣ намуд ва намояндаи Тоҷикистон роҳхати даври навбатиро ба даст овард. Муҳаммад дар марҳилаи навбатӣ бо ҷудокори Муғулистон Арианболд Тайван нерӯсанҷӣ намуд. дар вақти асосии рақобат аз ҷониби ҳарду паҳлавон ҳаракати натиҷабахше анҷом дода нашуд ва бо 2 шидо Муҳаммад Маҳмадзода қуввозмоиро бо ҳарифи муғули худ дар вақти тиллоӣ идома дод. дар як ҳолат паҳлавони тоҷик бо мақсади иҷрои як усул ҳаракатеро анҷом дод ки рақиб чолокӣ намуда аз усули зидди ҳамла истифода бурд ва ин ҳаракат ва заҳри баҳогузорӣ шуда ба даври дигар баромад. ҳамин тавр бахт барои ду варзишгари тоҷик дар рӯзи аввали рақобатҳои Гранд-слами Венгрия нахандид. дар рӯзи дуюми ин мусобиқа дар рақобатҳои вазни зери 73 килограмм паҳлавони дигари тоҷик Беҳрӯз Хоҷазода рӯи татамӣ хоҳад баромад.